бинобари он ки ба наздикӣ ба раҳмон унвони пешвои миллатро доданд, бархе аз шохаҳои арбобони ҳокимияти ҷумҳурии Тоҷикистон барои то абад боқӣ мондани президент як қатор китобҳо навиштанд. Ба ақидаи нависандагон мақсади навиштани чунин китобҳо ин аст ки президент асосгузори сулҳу ваҳдат мебошад. Рӯзҳои наздик 2 адад чунин китобҳо пешкаши хонандагон тақдим карда шуд. Тараққиёти давлати миллии тоҷикон дар сиёсати байналмилалӣ ки муаллифаш мушовири калони маслиҳатчиёни президент ва собиқ котиби матбуотии президент Зафар Саидзода, пешвои миллат Эмомали Раҳмон ва рушди соҳаи энергетика ки муаллифаш номзади илмҳои иқтисодӣ форманди шоистии Тоҷикистон Аслиддин Назарзода мебошад. Тибқи иттилои Ховар ин 2 китоб барои 25-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида шудааст. инак саволе ба миён меояд ки оё бо овози баланд навишта ва маънидод кардани чунин китобҳо мувофиқи воқеъ аст? Дар кадом ҳолат кишвар қарор дорад? Мақсади навиштани чунин китобҳо дар чист? барои ҷавоб додан ба ин саволҳо як қатор далелҳоро овардан кифоя аст. Якуми онҳо санаи 1 октябри соли 2013 аз тарафи ҳокимияти Тоҷикистон ба миқдори 1158 километри квадратӣ заминӣ бо бойгариҳои гуногун дар вилояти мустақили Кӯҳи Бадахшон ба ҳукумати Чин бо тантана дода шуд ки бо сангҳои қиматбаҳо, уран, тилло ва минералҳои гуногун пур аст. Инчунин режими Раҳмон 15000 гектар замини кишоварзиро ба ширкати чини JSP Hyundai Danghara Sinsil Textile ба муддати 49 сол ба иҷора спурид. Хабар додан дар сомонаи интернети Вазорати кишоварзии Тоҷикистон дар санаи 14 феврали соли 2015. Дуюм 75% саҳмияҳои геси сангтоида-1 дар ихтиёри Русия мебошад. 100% фоидае ки аз геси сангтоида-2 меояд то соли 2026 ҷумҳурии Эрон ба он соҳиб аст. Танҳо баъди соли 2026 ин гез ба дасти Тоҷикистон мегузарад. Сеюм 75% пакети идории саҳмияҳои бузургтарин ширкати истихроҷкунандаи тилло дар кишвар корхонаи муштарак Зарафшон дар ихтиёри ширкати чинии Zichen Mining Group буда, саҳми Тоҷикистон дар он фақат 25%ро ташкил медиҳад. Ширкати бритонии China Non-Ferrous Gold Limited соли 2011 имконияти бо имтиёз истихроҷи тиллоро то 2 ноябри соли 2030 ба даст даровард. Инчунин ғайр аз ин ширкатҳо боздигар конҳо ва ширкатҳое ҳастанд монанди ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуд анзоб, корхонаи муштарак Такомголд, корхонаи муштарак Апрелевка ва ғайра ки дар он ҷо 50% фоидаи аз ҳаҷми умум ба хориҷиҳо тааллуқ дорад. Возеҳу равшан барои тасвир кардани воқеияти режими Раҳмон соли 2010 гурӯҳи Wikileaks ҳуҷҷатеро нашр карда буд. Дар он гуфта шудааст ки 16 феврали соли 2010 аз тарафи Сафоратхонаи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Тоҷикистон дар телеграмми махфӣ нашр шудааст ки Раҳмон иқтисоди кишварро дар асоси манфиатҳои худ идора карда истодааст. ҳокимият дар кишвар аз президент сар карда то милисияи оддӣ ба ришвахӯриву ошнобозӣ машғул аст. Калонтарин ширкатҳо дар тасарруф ва идораи Раҳмон ва оилаи ӯ буда, ҳатто Бонкии миллӣ дар кишвар низ аз ин мустасно нест. Манфиатҳои худро аз манфиати иқтисодии кишвар авло дониста, ба зиёне ки аз ин гуна сиёсат ба иқтисоди кишвар меояд эътибор намедиҳад. Яке аз сафири давлати хориҷӣ иброз дошта мегӯяд ки Раҳмон ба ҷои он ки соҳиб шудан ба $30 $100 интихоб кунад, ӯ бошад $90 $10 назорат мекунад. صادراتی صنعت در تاجیکستان اساساً الومینی و قوی برق می باشد. بزرگترین شرکتی که الومینی می برآورد تالکو بوده. قسم کلانترین فایده‌ای که از این شرکت می آید با واسطه شرکت‌های آفشوری به کیسه رحمان می گذرد و به بودجه دولت باشد قسم خردی از این فایده راست می آید، می گوید مؤلف. اینچنین سامانه ویکیلیکس درباره خویشتباران و نزدیکان رحمان چنین می نویسد: якчанд коркунони хадамоти махсус ки дар мобайни онҳо яке аз хешовандони президент вуҷуд дошт, дар автомобили давлатӣ героин маводири мухаддирро мекашонданд ки яке аз рӯзҳо аз тарафи кумитаи мубориза алайҳи нашаҷалобӣ боздошт шуданд. дар натиҷаи боздошти автомобили давлатӣ аз дохили он 60 килограмм героин ёфта шуд. раҳмон дарҳол раиси ин кумитаро аз вазифа озод намуд, чунки ӯ хешутабори президентро таъқиб кард. ин ҳолати ягонаест ки президент раҳмон ба ин кор дахолат карда хешутабори худро ҳимоя кард, менависад дипломати амрикоӣ. аз онҳое ки мо дар боло зикр кардем, ин як қисми ҷиноятҳои раҳмон дар соҳаи заминфурӯшӣ ба хориҷиҳо ва дуздидани бойгариҳои кишвар бо хешутаборонаш мебошад. ин аст ҳолате ки дар тӯли ҳукмронии раҳмон кишвар ба он фаромадааст. ба ғайр аз ин тамоми олам шоҳиди он аст ки нисбати дини ислом ва мусалмонҳое ки бо ин режим розӣ нестанд, раҳмон муборизаи сахт бурда истодааст.
ҳамаи ҳукуматдорон ба раҳмон ва оилаи ӯ вобаста ҳастанд. агар онҳо боқӣ мондани худро дар сари қудрат бихоҳанд, бояд ки ин режими золимонаи раҳмонро дастгирӣ намоянд. ин аст воқеаи ҳақиқии навишта шудани китобҳои ситоишӣ дар хусуси золими раҳмон. мусалмонони осиёи миёна хусусан тоҷикистон бояд бидонанд, то он деме ки бар сари онҳо чунин режимҳои золимона вуҷуд доранд, ҳолати онҳо ба тарафи хуб тағйир намеёбад. то он деме ки бо ҳукмҳои илоҳӣ ҳокимият идора нашавад, бадбахтиҳо бардавом рафтан мегиранд. агар мо ташаббусро ба дасти худ нагирем, ин режимҳо моро хор гардонида ба мо як қатра ҳам раҳм намекунанд ва манфиатҳои худ ва нақшаҳои хоҷаҳояшонро аз манфиати мусалмонон авло гузошта дар ҷиноятҳои худ боқӣ мемонанд.